Марсело дар бораи ба Ювентус гузаштанаш, Месси карьераша боз дар Аргентина баҳс кард. Серхио Рамос дар бораи тарки Роналдо ва дигар хабарҳо дар барномаи имрӯза. салом дӯстон, агар шумо мошини Dodge Viper ё Corvette ZR1 аз адини XBet бур кардан хоҳед, гӯш кунед чо кардан дар кора. Ба ссилкае ки дар таги ҳамин видео медроин ва регистратсия мекунед. Баъди регистратсия айсе сабития боло ставка кунед. Ҳарчи бисёр ставка карден ҳамуқа бисёр очкотон метавон ва шанси бридантон бисёр мешавад. Ба ғайр аз мошинҳо инчунин метавонед телефон, iPhone X, Samsung Galaxy S9 Plus ва бисёр дигар призҳо то 3 август бурд кунед. Просто регистратсия мекунед ва айсе сабития боло ставка мемонед. Агар ягон чиро нафаҳмиден дар Instagram нависен, мефаҳмонам. Ссилкаш дар таги видео. Бахтона бисанҷен, может именно ту бурд мекунӣ. Бинои Liquid қайд мекунад ки тренери пешинаи Реал Зинедин Зидане ки 3 бор пайдарпай Лигаи Чемпионҳоро брида буд, мехоҳад карьераи тренериша дар APL давом диҳад. Хотиррасон мекунем ки охири моҳи июл воситаҳои оммаи ахбори британиявӣ навишта буданд ки роҳбарияти Манчестер Юнайтед фикри Жозе Мауриньоро хориҷ кардан доранд. Тренери португалӣ чандин бор норозигӣ баён карда буд барои дар трансфери тобистона бозингарҳои мехостагиша роҳбарият нахарид ва инчунин муносибатша бо директори даста Эдо Вудворд вайрон кард. Капитани Реал Мадрид Серхио Рамос пеш аз бозии Суперкубоки УЕФА зидди Атлетико Мадрид бо пресса суҳбат кард. Хотиррасон мекунем ки бозии имшаб соатҳои 10 ба вақти Москва дар Эстония мегзарад. Дар муддати ҳамаи таърих Реал дастаро бисёриҳо тарк карданд, вале ба ин нигоҳ накарда даста мисли ҳарвақта барои ҷойҳои аввал мубориза мебурд. Тарки Роналдо маънои вай надорад ки мо баст мекунем бридана. Мо ин масъаларо ҳал мекунем ва трофейгирира давом метем. Криштиано Роналдо этапи нава дар карьераш сар кард. Ман танҳо ба ӯ муваффақият хоҳонам, гуфт Рамос. Тренери нави Бавария Нико Ковач ба бозингаронаш дигар иҷозат намедиҳад ки телефон истифода баранд дар базаи машқии даста, хабар медиҳад Билд. Вақте футболбозон хӯрок мехӯранд ва дам мегиранд, онҳо бояд бо ҳамдигар суҳбат кунанд, на ин ки шишта телефон бозӣ кунанд. Ҳатто ҳангоми массаж бозингарон бояд истироҳат кунанд ва бо телефонҳошон нигоҳ накунанд, гуфт Нико. Лионел Месси ба қароре омад ки то соли 2019 дар тими Аргентина бозӣ намекунад. Хабар медиҳад портали TNT Sports. Қайд карда шудааст ки Лео аниқ дар бозиҳои дӯстона зидди Гватемала, Колумбия ва Бразилия бозӣ намекунад. Оё бозингар дар Кубоки Америка бозӣ мекунад? Айни ҳол номаълум. Хотиррасон мекунем ки Аргентина дар чемпионати ҷаҳон безе бозӣ кард. Аввалан бо мушкиле аз группашон баромаданд, баъдан дар плей-офф ба Франсия бой доданд. Заширники Реал Мадрид Марсело дар бораи овозаҳои гузаштанаш ба Ювентус гуфт: оё ман қафои Роналдо ба Ювентус мегзарам? Ман намехоҳам дар ин бора гап занам. Мо имрӯз бозии муҳим дорем. Ҳамаи фикрҳо дар бораи бозиай. И худаш як ҳаловатай ҳар саҳар хестан вақта як қисми Реал ҳис кардан. Беҳтарин клуб дар ҷаҳон. Мо бисёр трофей ҷамъ кардем ва то ҳол ҳама кора кардаистем ки давом диҳем бридана, гуфт Марсело. Иё буданд хабарҳои имрӯза. Дар комментарӣ нависен, агар Зидан тренери Манчестер Юнайтед шава, оё метавонад бо даста ғолиби Лигаи Чемпионҳо шава? Ва ё шумо мехоҳед ки Марсело ба Ювентус гузара? Фикротона дар комментарӣ нависен. Агар видео маъқултон шуда боша, лайк монед ва дар канал подписатсия кунед ки аз хабарҳои нави футбол бохабар бошед. Бо шумо буд Мирзоюр Гаиров. Хай.